ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Чун ҳар вақта бо шумо ман Шаҳром ва имрӯз 15 июли соли 2021 мебошад. 1000 рубл 152 сомонию 70 дирам ва $100 1132 сомонию 25 дирам. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Чиз заказое ки шумо дар комментария пештара навор кардагӣ буден, ҳавоиро мо ёфтему имрӯз пешниҳодтон мекунем. барои ҳамин ҳатман дастгириро фаромӯш накунед, яъне дар каналмон подписатсия кунед ва лайкро монед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. иншоаллоҳ дар навори оянда ҳамон хонатон пайдо мешавад. сар мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара. як хонага квартира бо масоҳати 27 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, яъне евроремонт ва ҷойгир мебошад дар Нурафшон, шаҳри Исфара. ягона камбудиш ба фикрам ҳамин масоҳаташ мебошад, ҳамаги 27 метри квадратӣ ва нархаш бошад 85 000 сомонӣ. яке аз арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж, касе надонад, ин полуподвал, яъне ки таги якум ошёнаи бинои новостройкаи хеле майдача трезачол дорад. нархаш 115 000 сомонӣ мебошад. қарор аст дар Гипразем, наздикиҳои мактаби 91. маршруткаҳои Д, 19 ва 54 тарафи хона мераванд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст ва хонара 2018 солда ремонт кардагӣ буданд. дар наздикиш магазин, детский сад, мактаб, остановкаам дар назди хонае. нархаш бошад 180 000 сомонӣ ва ҷойгир аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, посёлкаи Вадник, Обшорон. хона аз 10 хона, 2 санузел, дар берунам душавой ва санузел дорад. канализатсия, обои гарм, обои хунук дар хона ҳаст. коридори 12 метра, 3 хонаи хоб 4x4, 2 хонаи меҳмонхона 8x2 ба 4x2 ва 6x4, хонаи баҳорона, хонаи бачагона, яъне детский, 2 ошхона 4x4 ва 2.8x5. посёлкаи элитли мебошад. аз ду тарафи ҳавлӣ об мегузарад, оби давлатӣ. дар ҳавлӣ 3 бочка ҳаст, 1 тоннага ва 1.5 тоннага ҳаст. хонаи баҳорона, шипанг, кухни, туалет ва душивой дар даромади хона. дарвозаи хона 22 метр мебошад. боғ дорад, ҳамаи мева ҳаст, 3 сотиқ заминай, агарот, гулҳои садбарги ҳархела дар рӯи ҳавлӣ. бисёр лавозимоти зиндагиро ва мебелҳоро монда мераванд, аз сабабе ки ба дигар давлат мекӯчанд. мошини пикапи сиёҳ, тамоми техника ҳамаша монда мераванд. ҳавлӣ дар сари кӯча, дар назди дуюм кӯча. касе надонад, Вадник ба 3 кӯча тақсим мешавад ва як чанд намуд мебелҳо, яъне 3 та спални гарнитур, 2 та кухни гарнитур, зал бо як чанд намуд мебелош, прихожи гарнитури 4 метра, кухня ва ваннаш, айпол то потолока полни кафел кардагиай. хулас хонаи беҳтаринай. нархаш $100 000 мебошад. бародаро, марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. подписчики худмона аз номи канали Dom TJ гап занед. бо маълумоти пурратара ба шумо метиҳанд ва арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе.
як хонага квартира бо масоҳати ҳамагӣ 18 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои новостройка худи бино аз 3 ошуна иборат аст ва ҷойгир аст рӯ ба рӯи 65 микрорайон дар Гипразем. Нархаш 110 000 сомонӣ. Срочно фурӯхта мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепа. 8 сотиқ замин, 2 дархона бо калидораш, кладовка бо аловхона тайёр аст. ҷойи 5 дархона битонаш рехтагиай бо баландии 1 метр. Нархаш бошад 150 000 сомонӣ мебошад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорам. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5-ум ошунаи бинои новостройка хона ремонт дорад ва бо савдо мешавад. Нархаш 160 000 сомонӣ. аз 82 микрорайони шаҳри Душанбе хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи бино аз 4 этаж иборат аст. кирпични дом мебошад. ремонти хуб дорад. чистична с мебелю фурӯхта мешавад. балкони калон ва отопления қати подвалам дорад. нархаш бошад 297 000 сомонӣ. қарор аст дар 82 микрорайон пушти нотариуси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва қайд мекунем ки ин яке аз арзонтарин хона дар ин минтақа мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара, Курғонтепа. ду хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошунаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар ТЭЦ, шаҳри Бохтар. хона тайёрай, як хонаш каме хурд мебошад. нархаш 224 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ду хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бохтар, кӯчаи Айни 63, бари донишгоҳи давлатии ба номи Носири Хусрав. ҳамаи шароитош қатишай, ягон намуд камбудӣ надорад. хонахари аниқ боша, занг зана арзон мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз мардон новостройка хоҳиш кардан марҳамат. ду хонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 16-ум ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошуна иборат аст ва ҷойгир аст дар калитсивои мардон, сари роҳдай хай ай сураташ маълумай. дом қариб тамом шудагиай, беремонтай коробка. нархаш 225 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад ва ин яке аз арзонтарин хона дар мардон. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. хона ҷойгир аст дар Корвонгузар, иборат аз 3 дархона ва 1 долон. ҳаҷми хона 4.5 сотиқ замин мебошад. бо ҳама шароитҳои зист муҳайё мебошад. чароғаш доимӣ, об 10 метр дуртар аз назди хона. нархаш 200 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад.
аз шаҳри Кӯлоб бисёртар хоҳиш кардан, бо махсус ду хонага хоҳиш кардан. Марҳамат, ду хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюмошунаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, лекин ремонташ аз миёнарам пасттарай. Ду ҳуҷраи алоҳида дорад, лекин назди стадиони марказӣ пеши мактаби 8 қарор аст. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Нархаш 165 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ду хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ. Квадратураш барои ду хонага камай ва ҷойгир аст дар сеюмошунаи бинои навастройка. Хона ремонти нав дорад. хонаҳош дарун ба дарун, доми 6 этажада. туалет, ванна ҷудо кардагия, кухняш дар балкон сохтагӣ, системаи отопленӣ ҳаст. нархаш 295 000 сомонӣ, ҷойгир аст дар Султони Кабир, лаби роҳи Калон. фикр мекунем нархаш камтар баланда. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истаравшан, пештара Уратеппа. 1 этажа ҳавлӣ, 5 дар хона, 2 сотиқ замин. хона шароити миёна дорад. ҳама ҳуҷҷатҳош 100%. харидори конкретни боша, занг зана, бо савдо мешавад. суроға гузари Тал, кӯчаи Бустон, рӯ ба рӯи артели кориҳо. нархаш 220 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ, ки моро то охира тамошо карден. ягон савол бошад, марҳамат дар комментария нависед. то боздид, барори кор шумода.